сар мекунем ай саволи якум. Савол додаи Фарух Назаров. Салом ака, савол чунин аст. Як шаҳрванди Русия пеш ай вафот ариза мондагие ки моликияти мана ба сагам гузаронен. Ва ягон хеш надора, ҳамӣ ба сагаш мегзара. Аки вақте ки соҳиби моликият вафот кард, у сагша мекишад, моликият мегиранд. Шуқӣ мекунам бародаро. Не, рӯи қонун аки хел нест ки мисол шахсият вафот карда шавад, моликият ба сагаш гузаронида шавад. Рӯи қонун моликият ба давлат гузаронида мешавад. Вақте ки ягон хеш надора, ягон кас надора ҳамон одами вафот кардагӣ, рӯи қонун қонунӣ ба давлат ба фоидаш гузаронида мешавад. Чӣ маълумоте ки дора. мегзарем ба саволи диюм. Савола додаи Шамсҷон. ҳамин ноболиға дар даруни адел ба шиканҷа ба гап дуровардан ё зӯроварӣ кардан рӯи қонун ай? Не, албатта ки ғайри қонунӣ ай. мегзарем ба саволи сеюм. Савола додаи Шифо. ёрӣ нарасонидан ба беморон чӣ ҷавобгарӣ дорад? ёрӣ нарасонидан ба беморон моддаи 128 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ҳамин омадагие ки ёрӣ нарасидан ба беморон то 2 сол статья дорад. мақсад ки 2 сол аз озодӣ маҳрум мекунанд. агар сари вақт нами скори помощ занг мезанед, шумо сари вақт наёяд, ё ки ягон скори помощ ягон бемора мебинанд, ноаҳамиятӣ мекунад, ҳамин модда 128 кодекси ҷиноятӣ дар омадагӣ 2 сол аз озодӣ маҳрум карда мешавад. мегзарем ба саволи чорум. Савола додаи Шаҳноз. маҳрум сохтан аз озодӣ аз чанд қа то чанд қа? маҳрум сохтан аз озодӣ аз 6 моҳ то 25 сол ай. яъне ки ҳамин 6 моҳ сар мешавад то 25 сола. ба баъзе ҷиноятҳо ҳастанд ки пожизненӣ, яъне ки ҳабси як умра. мегзарем ба саволи панҷум. савола додаи Ошиқбачаи ғамзада. салом ака, ҳамин одам дар беморхона вафот кунад, духтар ҳаққи узви ӯра гирифтан дорад? Не, и ҳаққи узви вай гирифтана надорад, худаш ҷиноят ҳисоб мехӯрад. мақсад агар хонагиҳои вай розӣ бошанд, хичон морг да биспоранд, розигӣ бидиҳанд, хай вақта можна а так ай пеши хичон аё ҳаққу ҳуқуқ надоранд, ҷиноят содир мекунанд агар ки бикунанд. мегзарем ба саволи шашум. савола додаи ном нест. ҷарима чист? ҷарима ҳамин ситонидани маблағ бигем ҷарима номида мешавад. кодекси ҷиноятӣ моддаи 49 дар омадагӣ. бидунам ҷа бо пратар худат мефаҳмӣ, мехони хушрӯтар. баъд дар ҳамин комментари як каси дигар нависта буд Бория. бародарҷон номад дар хотира мондаe бахшиш ки саволта гум кардагиам. ҳам қашдаёд май ки дар бораи инкор кардани тӯҳмат роҳи беҳтаринша, роҳи ҳалша дар назар дошти, чизеша дар назар дошти. роҳи ҳалш бигем инкор кардани тӯҳмат ия ки даъвои судӣ ай. ба суд муроҷиат мекунӣ. дар кодекси гражданӣ ба тариқи хусусӣ ба аризаи даъвогӣ ба суд муроҷиат мекунӣ. пеш дар кодекси ҷиноятӣ буд, ҳозир дар кодекси гражданӣ. ҳамин қарои беҳтарини ҳал дорад. мегзарем ба саволи навбатӣ. савола додаи Шорух Мардонов. салом бародар, агар ту ба худат пули калон дошта бошӣ аз сарҳадҳои давлат гузашта метавонӣ? ака аз сарҳади давлат яъне ки таможнӣ то $10,000 гузарондан мумкин ай. ака аз сайлниша банкати мегзаронен. ҳозир ҳам як чиз осона ки банкати переводиш мекунӣ, мера яки ҷое ки дар кораед мегирӣ сума ё ки карта қати. мегзарем ба саволи навбатӣ. савола додаи Китоби дард. салом бародар, ному фамилияро алиш карда ягон ҷавобгарӣ дорад? мисол мо ай Москва мерем, депортмон кардагиам, ному фамилиямона алиш мекунем бо барои Москва рафтан. и ягон ҷиноят нестай. мегзарем ба саволи навбатӣ. савола додаи Холмаҳмад Юсупов. салом алейкум бародар, савол ҳамин аст. худат дар Россия бошӣ метавонем отказ кунем ай гражданствои Тоҷикистон? албатта ки метавонем. саволи навбатиро додаи Раҷабалӣ Камолов. брат, вақте ки дар Россияи аблаба поиска биёра хона бига бачатона биёрем барои наёвардан айхонагиҳо сум бикананд, дар ҳамихали ҳолат чӣ кор кардан, дар кор киҷо рафтан, дар кор аки ғайри қонунӣ ай. вақте ки ту дар Тоҷикистон ҳасти вай ҳаққу ҳуқуқ надорад ки сум биканаву бига бачатона биёрем. метавонанд хонагиҳотон раванд ба прокуратураи ҳарбӣ муроҷиат кунанд, ариза binavисанд. саволи навбатиро додаи Цезар. салом брат, дар бораи Конор Макгрегор чӣ хел ба Ҳабиб зӯрӣ кард? ака бародар, шама намедонам. ҳамун интернет ютубро бизан худат мебинӣ ки Конор Макгрегор чӣ хел ҳамун автобусшон нападат мекунад ва ӯро суд мекунанд, штрафш мекунанд $50,000 чанд қай. мегзарем ба саволи навбатӣ. Шарипов Қобилҷон. салом алейкум ака, кормандони милитсия ҳақорат я чӣ гуна рафтор кунем? илтимос ҷавоб диҳ ака.
ҳичи гуна мерае болошон ариза менависӣ, шикоят мекунӣ. Мегзарем ба саволи навбатӣ. Савола додаи Иброҳим Шарипов. Салом алейкум акаи Сорбон, ма дар Россияем. Ай военкомат поиска меёранд, чӣ кор кардан дар кор? Беғарз ай сум супорӣ ягон роҳи дигар дорад? Шароит нест ба хона рафтан. Додар ма гуфтам, бародари акаи додари ма гуфтам ки ягон ҷиноят нест, ягон ҳуқуқвайронкунӣ нест. Ай вақте ки ту дар Тоҷикистон нести, тра поиска меёранд, тра маҷбур мекунанд ки биё штраф бисупорӣ, ягон ҷои ҷаримасупорӣ надорад. Мегзарем ба саволи навбатӣ. Савола додаи Дубой Сиёген. Савол ҳамияй. Бачаи 18 сола метавонад права гирифта? Як вақт гап омада буд ки ай 23 сола бола метавонад права гирифта. Аки гап омада мехе, на қонунуш биромада, на фармон метавонад 18 сола бигирен гирифтаси ан одамо. Саволи навбатиро додаи Саидҷамол Давлатов. Салом акам, ягон одам дар коллеҷ бихона аблава ё военком ҳақ дорад ки қабида ба хизмати ҳарбӣ бара? Аки коллеҷо военни кафедра надоранд, ба ҳамин хотир метавонанд ки бигиран хизмати ҳарбӣ баранд, хизмат кунанд. Мегзарем ба саволи навбатӣ. Анас Асалов. Бародарҷон, салом алейк. Ман донишҷӯи заочним. Дар Россия мана дар Тоҷикистон аблава биқапа студентский билет ва договори мактаби ма мара ёрдам мекунад. Договори донишгоҳ барои аблава ягон дахолат надорад, тра ёрдамам намекунад ва баъдан ки ту заочни хондеса, заочниҳо мераванд хизмат мекунанд. Вақте ки дарсат сар шид, тра ай тарафи час ҷавобот метаҳанд, мерай дарса мехонӣ, бо меояд дальши хизмат кардан мегирӣ. Муҳтадо Раҳмонов нависай. Акаи хел намешава кам-кам шӯхиам кунен охи, мо низ ҳаловат барем ака. Шӯхӣ мекунем ку кам-кам бародар, аки дар хели барнома ба фикрима ки ҳазл шӯхӣ қадар хубам нестай, барое ки бисёр саволо ҷиддиян мора ҳамчун шахси ҷиддӣ гуфта қабул мекунанд баъзе бародаро. Нависай Қошсиёҳ ТЖК. Салом алейкум брат. Як саволе доштам. Вақте шӯи занша ба дигар кас қапида, шӯяш занашра талоқ медиҳад, зан ҳуқуқ дорад ки нисфи хонара гира? Интизори ҷавоб. Қошсиёҳ бародарҷон, ака ӯ занак ту пақ надорад ки ними хонара бигирад. Нигоҳ мекунад. Мисол вақте ки зан ариза навис ба суд барои хича маскун кардан, суд нигоҳ мекунад ки ҳамун шавҳари ӯ хонаву дар дорад, ҷои зист дорад. Аки ӯ хонаву дар надошта боша, ӯро дар куҷо маскун мекунад? Ай рӯи қонун бигирем агар. Ё ки агар шавҳараш ки зан гирифтак баъд яи ҷудо шидан, суд меояд хонаиро мебинад ки ҷои холӣ надорад, дар ин ҳолат наметавонад иро маскун бикунад. Агар ки ҷои холӣ дошта боша, мисол шавҳар худаш бига ман хона таъминш мекунам, дар ҳамин ҳолатҳо метавонад. ин хеле ҳолатҳои дигар надорад ки маҷбуракӣ бигиранд, иро маскун бикунанд. Саволи навбатиро навистай ҳайрон нашав. Якум. Фатара бардоштанд бародар ё ки не? Агар набардошта бошанд, кай мебардоранд? Дуюм. Тӯи исломӣ мумкин? Сеюм. Духтар дар тӯи фатаи дасташ гарданаш руст бошад мумкина ё ки не? Ака дар бораи фатаи маҳкам кадесиян ҳозира ҳами тӯёда аҳамият метиҳем. Мисол фатаи сатриро дар назар дошта бошӣ, кадесиян ҳами фатаи сатрира. А дар бораи ин ки фатара бардоштан ё набардоштан ҳичи омадагӣ нестае ки фатара бардоштиян. Ягон гап нестае хеле. А дар бораи ие ки тӯи исломӣ мумкина ё ки не, дар ин борарам танзим манъ кардагиае. Аки бо дигарша ман намедонам рости гап. Навистай Таҷлев Про. Эшон видеота партон дар канал, силкаи каналта дар таги шумоном. Партои бо хуб бародарами кадомед ки бародаро блогерен хай каналатон подписчик дора ячи немчи марҳамат бигирен на видеои мара монен дар каналтон ба ҳамун шарте ки мисол силкаи канали марам дар таи видео монен. Ай марам подписчиком зиёд шава, хай шуморам хутон просмотр мегирен, чӣ мегирен, намегирен, марҳамат, иҷозат. Не ки тоқа ба ҳамин хотир ки ҳамин силкаи канали мара мегирен, дар таи ҳамун видео мемонен. нависай Амир Маҳмудов. Ҳазор раҳмат бародари азизанаи хеле инсонҳо барои ватан лозиманд. Саломат бошӣ. Гап нест бародари азизам, саломат бошӣ барои суханҳои хубат. Саволи навбатиро навистай Барада. Салом ака, бо як саволи дига дорам. Худо нишонатам мошин хати одама сахт бизанед, не ки намра. Тра ба тирма мекунанд, задагира ё ҷарима ё ягон чизи дига. Ҷавоб шавин интизорум. Ака Барада бародарҷон дар ин ҳолат
ҳамун шахсият ахча бепарсанд. Мисол ҳолатҳои сабуккунанда ҳолатҳое дорад ки ҷарима мекунанд, ҳолатҳое ҳастае ки ушер бара вастанавид мекунӣ. Мисол ҳамун шахсияте ки мошин задагишай ҳаваи худаш чизе мега, қонун ҳавая иҷро мекунад. Баъде ки ҳамун талаботи ӯра ба ҷо овард, бо мумкин ҷаримаш кунад. Тамом. Агар ки ҳамун якравиро бигирад ки нейра турма бикунад, ягон хелра безеби бад зада бошад, озодӣ маҳрумаш мекунад. Рустам Мирзоев нависад: салом алейкум, гап нест ака, барои барномаотон савол пайдо шуд, менависам. Шумо дар саволо кай ҷавоб медиҳед? Масалан, зависитаи комментария зинда бошӣ. Не бародарҷон, зависитаи комментари нестай. Ман ҳамин як рӯз пас, ду рӯз пас нигоҳ мекунам комментариёро. Вақти холигим шидам, як рӯз пас, ду рӯз пас сёмка карда ҷавоб додан мегирам. Ӯ фарқ надорад ки 100 комментарӣ мешава ё 1 комментарӣ мешава. Ман ҳамин як рӯз ё ки ду рӯз пас барнома мекунам, пархтан мегирам. Ба ҳамун бисёриҳо савол метаванд ки мо дар куҷо саволомона битем. Дар поёни ҳамин видео комментари да бинависед саволотона, ман мехонам ҳар як саволи шуморо ҷавобтон метавам. Нависад Эраҷ Ҷуррақулов: салом бародар, раҳмат барои дастгирӣ. Зинда бошем бародаро, шуморо ҳама каса барномаи рӯзаро ба анҷом расонем. Ба фикрам ки саволоро хелаша ҷавоб додем. кӯшиш мекунем ки ҳамин кӯтоҳ ҷавоб битем, дақиқаҳои барнома зиёд нашаванд, шуморо камтарак вақт биёвед тамошо кунем барномаро. Чӣ саволе бошад дар ҳамин комментариҳо саволотонам битен. бо хоҳиш мекунем ки ҳамин саволҳои пурмазмун боша, бо хубтар мешава. 100 комментарӣ мумкин як 60 комментариш ҳамин саволҳои бемаънияи ҳамхали саволҳоро хоҳиш мекунам натиҳед. Ака як одами калонам тамошо кунад, баъд мисол ягон масхара мекунад ё механда, мега барномаро пеш мебурдаги худаш нофаҳма ё ки комментарчико нофаҳманд. Барои ҳамин бародарҷоно бинед саволотон оддирам боша, ҳамонро метавонем ба тарзи китобӣ, адабӣ хушрӯ карда бинависен. Ман ҷавоби ҳамонро дар ин видео лаҳҷавӣ карда, содда карда мефаҳмонам дар шумо. Чӣ саволе аст, ҳамонро хоҳиш мекунам аҳамият битен, савола пурра ба мазмун битен. Зинда ва саломат бошед ҳама каса. Саволҳои шуморо интизорам, шуморо барномаи навбатиро интизор бошем. Бо шумо буд Сорбон Сафаров. Бародарон ва хоҳароне ки дар шаҳри Москва қарор доранд ва нияти гузаштан аз сарҳадро доранд, ба шумо як бародари тоҷикро тавсия медиҳем ки шумо ба он шахс муроҷиат кунед. Шуморо аз ҷои даркорӣ гирифта аз сарҳад мегузаронад. Аз Москва ба Тоҷикистон ва аз Тоҷикистон низ ба Москва сафар мекунанд. Ва инчунин аз номи канали мо, яъне юристиҷей, ба онҳо муроҷиат кунеду ба худ тахфифҳо бигиред. Дар рақамҳои дар экран буда дар тамос бошед. Салом алейкум. Саломати хуба? Чо каде бача? Кор тамом шид, нав миёй? Я ду рӯз шид дандонам дард дора, духтури дандон гуфтам. Ҳамин рӯз пони худ духтури дандон гуфтам, куҷое намерам, ҳама ҷо қимат мегам. Ё асе ҳамаш қимате ку. А бача, те як бор мара занг намезани охи? Ман дар ҳамиҷа як ҳамсинф дорум нами Москвада, стоматологияи кадаги қати ади рафиқаш махсус барои нами тоҷико ки ба нархи арзон мегиранд, табобат мекунанд дандонта. Эма медонистам кайҳо айта адресошон намегирифтам, ку адресошон кунам, мешон тема бурам дандон теста сос кунам. Ҷураҷон, инаи визиткаи ҳамун бародари ма ҳай, ҳамун ҳамсинфам занг бизан, бугӯ ки адресота ҳамин визитката Сорбон дод. Яке пирса бига кадом Сорбон, бугӯ ҳамун юрист, барое ки агар айноми ма ура бо бугӯй ба фикрам ки хеле арзон мекуна, дига паст яъне мерай бепулам яки данданота табобат мекуна. баъд ҳамун ҷуроҳот ҳам бугӯ охи мардуми тоҷик бисёр айдаҷа бугӯ ҳамворам кинан хеле бародаро дар ҳамҷа стоматология кардиян, биёян ба нархи арзон табобат кунанд. Мегарданд дига дар Россия истрафта 10,000 рубл расход. Ва ҳамсинфтам тоҷика, қади тоҷико кор мекунам. Тоҷикан во махсус барои нами тоҷико шудагиян ки арзон табобат кунанд. Унам номеро да занг биза, адресоша худаш ҳамаша мега ки даги ҷое. Гап нест, раҳмат калом бовар ку. Ба худо ай пага сар барвақтар кор да биё. Ма ҳамин бегаози хима соз мекунам, тамом. Давай, ти да ҷавоб.